дар раванди нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори бунёди даҳҳо иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқи ноҳияи Рашт, таъмиру азнавсозии шуъбаи эҳёгарӣ ва касалиҳои сироятии беморхонаи марказӣ пешбинӣ шуда буд. Зеро иншооти зикргарда солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шуда, зарурати азнавсозии биноҳои мавҷуда ва муҳайё намудани инфрасохтори ҳуҷраҳои табобатӣ барои беморон пеш омада буд. бо дастгирии пайдарпайи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти маҳаллӣ дар давоми якуними соли охир зиёда аз 10 миллион сомонӣ таҷҳизотҳои тиббии муосир, маводҳои доруворӣ ва лавозимоти худмуҳофизатӣ ба муассисаҳои тиббии ноҳия ворид гардидаанд, ки ин барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ мусоидат менамояд. Инак ба истиқболи ҷашни 30-солагии давлатӣ боз ду шуъба, шуъбаи эҳё, ки ин ҳамаи минтақаи Раштро хизматрасонӣ мекунад, ва шуъбаи сироятӣ аз таъмири асосӣ бароварда ба истифода дода шуд. шуъбаи эҳёгарӣ дар ошёнаи дуюми беморхонаи марказӣ ҷойгир буда, таъмири иншооти табобатӣ аз ҳисоби маблағҳои Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, инчунин шарикони рушд анҷом дода шуд. барои дар фасли зимистон таъмин намудани гармии иловатан шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ бунёд шудааст, то дар фасли зимистон ягон мушкилӣ эҷод нашавад. аз ҳама муҳим, тамоми ҳуҷраҳои табобатӣ бо таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин гардидааст, то беморони ноҳияҳои минтақаи Рашт ба маркази шаҳри Душанбе нарафта, дар ин макон ба табобат фаро гирифта шаванд. барои мо коркунони шуъбаи эҳёгарӣ ва беҳискунии ноҳияи Рашт ба муносибати 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон як тӯҳфаи беназире аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ноҳия гардид, ки шуъба дорои 11 кат ва тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон муҷаҳҳазонанда шудааст, ки барои хизматрасонии мардум барои минтақаи Рашт пешбинӣ шудааст. ин моро водор месозад, ки боз саҳвияи дониши худро баланд бардошта ва хизматрасонии худро ба мардуми ноҳия дучанд гардонем. баъди анҷоми корҳои таъмиру азнавсозии шуъбаи касалиҳои сироятӣ дар маҳаллаи фурудгоҳ, тамоми кабинетҳои табибон ва ҳуҷраҳои табобатӣ бо таҷҳизоти тиббӣ ва мизу курсӣ, рахти хоб, инчунин дигар воситаҳои зарурӣ пурра таъмин карда шуданд. аз ҷумла барои фаъолияти бо низоми шуъбаи эҳёгарӣ ва касалиҳои сироятии ноҳияи Рашт дар партави дастур ва ҳидоятҳои пешвои миллат, Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ин муддат маҷмӯи эндоскопия, рентгеноскопия, 9 дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, 2 дастгоҳи ултрасадо, дастгоҳи барқии дил, 16 аксигенератор, мошини ёрии таъҷилӣ бо навтарин таҷҳизоти тиббӣ ба маблағи қариб 10 миллион сомонӣ кӯмак расонда шуд, ки ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ аз табибон тақозо менамояд, ки барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дастаҷамона кору пайкор намоянд.